ассалому алейкум бинандагони азиз ва дӯстони ҳамешагӣ барномаи матрица. Нахуз дар осои марказӣ барнома барои ҷавонон ки дар бораи хизматрасониҳои интернетӣ, гадҷетҳо ва одамоне нақл мекунад ки ҳама инҳоро фикр карда мебароянду барои истифода бурдан ба мардум пешниҳод менамоянд. Дар студия Илҳом Бобоев. Хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матрица ширкати Тисел аст. Ширкати Тисел барои онҳое ки ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накарданд ва мехоҳанд аз ҳамаи имкониятҳои шабакаи ҷаҳонии интернет истифода баранд, ширкати Тисел тарофҳои нақшаи бонум дар корро таҳия ва пешкаш менамояд. ҳамеша дар ҳаракат бош, интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. Ҳама ин дар нақшаи тарофавӣ дар кор аст. Тисел боз ҳам наздиктар. имрӯз дар матрица Google беҳтарин замимаҳои солро муаррифӣ намуд. лайфхакҳо оидио истифодабари смартфон. ҷудошавӣ аз смартфон қобилияти равонии шахсро суст мекунад. бо матрица ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. дар мусоҳиба миллиардер ва сардори ширкати Tesla ва SpaceX Илон Маск иброз дошт ки дар давоми 10 сол ширкати ӯ мехоҳад ба майнаи сар флешка ё диске созад. таҳририяи мағозаи Google Play номгӯи беҳтарин бозиҳо, замима, филмҳо, китобҳои 2018-ро муаррифӣ намуд. ҷоизаи беҳтарин Android замимаро замимаи таълимии Drops соҳиб гардид. оид ба дигар ғолибон аз дайджести матрица тамошо намоед. дӯстон, мехоҳед бештар аз олами хайтек огаҳӣ пайдо намоед? Пас марҳамат ба медиапортали мо бахши матрица ки бо ҳамкории ширкати Тисел таъсис дода шудааст. хабарҳои тозаву ҷолиб аз олами хайтек ҳама рӯза пешкаши шумост. хонед, лайк гузоред, шарҳ диҳед ва ба дӯстонатон равона созед. Матрица бо мо ҳамеша огоҳ ва доимо дар тренд бошед. Илон Маск аз болои диск барои майнаи сар кор карда истодааст. дар мусоҳиба миллиардер ва сардори ширкати Tesla ва SpaceX Илон Маск иброз дошт ки ширкати ӯ мехоҳад дар давоми 10 сол барои майнаи сар флешка ё диске созад. ширкат зиёда аз 85 муҳаддис дорад ки вазифаи он сохтани диски сахт барои майнаи сари инсон мебошад. алоқаи майна компютер якчанд сатҳ дорад. бар замин ин бояд ба майнаи сари инсон якчанд нуқил имплант пайваст шавад. сухан дар бораи васеъ намудани иқтидори инсон ҳангоми идораи интеллекти сунъӣ бо ёрии фикр мебошад. аҷоиботаш дар он аст ки соли 2014 Илон Маск дар филми «Превосходство» яъне афзалият нақшеро иҷро намуда буд. дар ин филм масъалаи сохтани интеллекти сунъӣ ва ҷой додани компютер ба сари инсон нақл шудааст. инчунин дар филм ба косаи сари инсон компютере бо номи пин пайваст намуда аз он маълумот сабт мекарданд. Илон гӯё ба ин ғоя сироят ёфта давоми солҳо ин лоиҳаро фикр намуд. ана ҳозир бошад роҳи ҳалли ин масъаларо дар ҳаёт дарёфт. хабар дода мешавад ки агар ширкат дискро сохта тавонад, ин ихтироот ба шахсони калонсол ва онҳое ки зеҳни хуб надоранд кӯмакрасон хоҳад шуд, чунки ҳамаи маълумот дар диск сабт мешавад. ҳаминаш боқӣ мемонад ки кормандони чунин ширкати бузург моҳияти лоиҳаи оғоз кардаашонро дарк мекунад ва чип ва нейронҳоро пеш аз ба майнаи сар ҷой додан ҳама тарафа таъсири онро фикр карданд. Google беҳтарин замимаҳои солро муаррифӣ намуд. таҳририяи мағозаи рақамии Google Play номгӯи беҳтарин бозиҳо, замима, филм ва китобҳои 2018-ро муаррифӣ намуд. ҷоизаи беҳтарин Android замимаро замимаи таълимии Drops соҳиб шуд. ин замима имкон медиҳад то бо ёрии бозиву расмҳо истифодабаранда зиёда аз 30 забонро омӯхта тавонад. беҳтарин бозӣ бошад шутери бисёркасаи PUBG Mobile муайян гардид. инчунин PUBG Mobile беҳтарин интихоби истифодабарандагон низ гардид. беҳтарин замимаи халқӣ, замимаи эдадил хизматрасонии эълони тахфифҳо гардид, ки аз тарафи Яндекс.com харидорӣ карда шудааст. дар номгӯи беҳтарин замимаҳои рӯзмарраи соли 2018 Spende барои ҷадарории буҷа, Squid барои сохтани хотираҳои дастӣ, менеҷери корҳо, задачи, ҷамъи таомномаи шеф-код ва фоторедактори Canva номнавис шуданд. дар ҷоизаи беҳтарин замимаҳо барои рушди шахсии 2018 дар интихоби Google дар замимаи Drops Mimo, замима барои барноманависии сода, маҷмӯи машқҳо бо истифодаи вазни худ, яъне тренировки для дома,
Forest ки вобастагии аз смартфонро аз байн мебарад. Инчунин эмулятори навозиши гитара Ultimate Guitar муаррифӣ гардиданд. Ба номгӯи беҳтарин бозёфтҳои 2018 сол инҳо дохил шуданд. Just a Line расмкашӣ дар шароити воқеиятӣ пурра карда шуда. Unfold барои сохтори қиссаҳо. Slowly барои дарёфт ва мукотиба тариқи почтаи коғазӣ. Инчунин AR ҷадвали замимаҳои Came to Plan ва видеоредактори AL Film. Дар сатри беҳтарин замимаҳои хурсандиоварии соли 2018 инҳо номнавис шуданд. Танзимкари расмҳои зинда Vimage, караоке замима TikTok ки имкони сабти видео дорад, рангпардозӣ No Draw, маҷмӯи беҳтарин видеороликҳои Never Sing. Ба ғайр аз ин Google Play дар як саҳифа беҳтарин китоб ва филмҳоро низ муаррифӣ намуд. Дар Норвегия истифодаи боркашонҳои доно оғоз гардид. То ҳол ширкатҳо санҷиши мошинҳои сабукравро мегузаронанду оид ба ҳангоми садама мошини сабукравӣ бе сарнишин аввал пахш мекунад. Лекин маълум гардид ки аввал на мошинҳои сабукрав, балки мошинҳои боркаш бе сарнишин ба ҳаракат мебаромаданд. Ширкати Volvo бо корхонаи кӯҳкании Броноколк шартнома баст. Дар асоси ин шартнома 6 боркашони Volvo аз конҳои Броноколки Норвегия оҳаксанг мекашонанд. Барои ин бояд ҳамагӣ масофаи 5 километрро тай намуд. Албатта ин на он қадар шавқовар менамояд, аммо гап дар сари он аст ки ширкат на танҳо боркашҳоро мефурӯшад. Ин аввалин пешниҳоди Volvo Trusk ки ба вазифаҳои муайяни фармоишкар равона мешавад. Яъне ширкати Volvo фақат дар асоси оҳаксанги кашонида ё худкорӣ кардашуда маблағ мегирад. Дар ҳолати иҷро нашудани вазифа онҳо бемаблағ мемонанд. Шарикон санҷишҳоро оғоз намуда нақша доранд то охири соли 2019 лоиҳаи онҳо ба кор оғоз кунад. Албатта ин амал на он қадар мушкил дар сатҳи ҷаҳонӣ ба шумор меравад. Боркашон дар асоси роҳи тасдиқ кардашуда, тоза карда ва тафтиш кардашуда мераванд. Ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, ин ба ширкат имкон медиҳад то барои лоиҳаҳои нав пойгаҳи мустаҳкаме тайёр намояд. Дар оянда ширкатҳо на танҳо мошинҳоро, балки системаҳои бузургро коркард менамоянд, ки дар он мошин ё боркашонҳо танҳо як қисми он мешаванд. ба ту аз ҳама бештар дар кор аст. ту ҳамеша дар ҳаракат ҳастӣ ва ба ту бештар аз дигарон дар кор аст. ту мехоҳӣ комёбтар аз дигарон бошӣ. ба ту бештар дар кор аст. пас дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар дар нақшаи нави тарофаи дар кор аз T-Cell. маълумоти муфассалтар бо рақами 290 ё дар сомонаи cw.tcell.tg. T-Cell боз ҳам муфидтар. чун ҳамешагӣ дар бахши лайфхакҳо маслиҳатҳои мо оиди истифодаи смартфон. То ҳол акси ба зеб гирифта наметавонед ё нерӯи телефонатон тез тамом мешавад. пас аз лайфхакҳои мо ҳатман истифода баред.
маҳрум шудан аз имконияти истифодаи телефонҳои мобилӣ одамро ба изтироб оварда қобилияти иҷрои вазифаҳои равониро суст мегардонад. озмоише ки аз ҷониби тадқиқотчиёни донишгоҳи миссури колумбия гузаронида шуд нишон дод ки ҳангоми дар наздикӣ намудани iPhone чӣ хел ба соҳибонаш таъсири рӯҳӣ ва ҳам ҷисмонӣ мерасонад. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкоронамон. маҳрум шудан аз имконияти истифодаи телефонҳои мобилӣ одамро ба изтироб оварда қобилияти иҷрои вазифаҳои равониро суст мегардонад. масалан онҳо наметавонанд муаммо кроссвордро ҳал кунанд. озмоише ки аз ҷониби тадқиқотчиёни донишгоҳи миссурии колумбия гузаронида шуд нишон дод ки ҳангоми дар наздик набудани смартфони iPhone чӣ хел ба соҳибонаш таъсири рӯҳӣ ва ҷисмонӣ мерасонад. муаллифони тадқиқот ба хулосае омаданд ки истифодабарандагони iPhone дар ҳолатҳои ҳаррӯза ки диққати махсусро талаб мекунад ба монанди супоридани имтиҳонҳо, иштирок дар конфронсҳо, иштирок накардан дар вохӯрӣ ё иҷрои вазифаҳои муҳим дар кор смартфони худро бояд дар даст дошта бошанд. тавре онҳо мегӯянд агар ҳамин тавр накунанд он боиси сустшавии вазифаҳои маърифатӣ мегардад. муаллифи ин тадқиқот аз мактаби рӯзноманигории донишгоҳи миссурия Рассел Клейтон мегӯяд ки озмоиш нишон додааст ки соҳибони iPhone смартфонҳояшонро гӯё ҳамчун мавҷудияти ҳастии худ меҳисобанд. бидуни смартфон онҳо худро инсони комил намешуморанд. муайян гардид ки истифодабарандагони iPhone ҳангоми ба зангҳои воридотӣ ҷавоб надоданашон вақте муаммоҳои ҷустуҷӯии калимаҳоро ҳал мекарданд баландшавии фишори хун, тез задани набз, хирашавии таб, ҳиссиёти хатар дар онҳо мушоҳида мегардид. ҳамчунин дар иштирокчиёни озмоиш қобилияти фикрронии меҳнатӣ суст гардид. ба иштирокчиёни озмоиш гуфтанд ки онҳо дар як санҷиши дастгоҳи нави бесим ки барои назорати фишори хун пешбинӣ шудааст иштирок карда истоданд. ҳангоми дарёфтани муаммои аввал ихтиёриён бо худ iPhone-ро гирифтанд. баъдан аз онҳо хоҳиш карда шуд ки телефонҳояшонро супоранд, гӯё ки он ба таҷҳизоти табиии тахайюлӣ халал мерасонида бошад. телефонҳои чидашуда дар охири ҳуҷраи дигар гузошта шуданд. ба истифодабарандагон бошад муаммои нав пешниҳод гардид. ҷавоб гуфта натавонистанд ба зангҳои воридотӣ ҳангоми ҳал кардани муаммои навбатӣ иштирокчиёни тадқиқотро ба хавотирӣ бурд. задани набзи онҳо тез гардид, фишори хунашон баланд шуда тадриҷан қобилияти фикрронии меҳнатии онҳо суст шуд. натиҷаҳои тадқиқот дар маҷаллаи The Journal of Computer Mediated Communication дарҷ гардид. дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи матриса. агар шумо чизеро нафаҳмед ва онро ба смартфонатон сабт карда натавонистед, роҳ афтода нашавед. ҳамаи маълумотро шумо метавонед танҳо дар медиапортали Тирос бахши матриса ки бо ҳамкории ширкати Тисел таъсисода шудааст тамошо намоед ва ё хонед. дар охир низ хотиррасон мешавем ки ҳамкори барномаи матриса ин ширкати Тисел мебошад. ширкати Тисел барои онҳое ки ҳисобу китоби трафик ва мегабайтҳои интернетиро одат накарданд ва аз ҳама имкониятҳои интернетӣ истифода бурдани ҳастанд, тарофаи нави дар корро таҳия ва роҳандозӣ намуд. ҳамеша дар ҳаракат бош. интернети бештар, алоқаи бештар дар дохили шабака, муоширати бештар дар дохили кишвар. дар нақшаи тарофавӣ дар кор аз Тисел. Тисел боса муфидтар. нашри нави барномаи матрисаро шумо метавонед танҳо пас аз як ҳафта дар ҳамин рӯз ва дар ҳамин вақту соат тамошо намоед. бо шумо будам рови барномаи Илҳом Вовоев. то барномаи навбатӣ хайр.